бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда мешавад. салом алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. барномаи нав ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария додагӣ буден. али нависай: салом алайкум, 200 қисми 3 озод мешавад? Пиратар ҷавоб медодӣ: илтимос, пешакӣ ҳазор раҳмат. моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми 3 ма гуфтаи бародар ки дар амнистия озод мешавад ё ки не. моддаи 200 омадагия дар бораи муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ё моддаҳои ба мақсади ба соҳибияти каси дигар додан, яъне ки қисми 3-имаш то 12 солай дар амнистия намеғалта озод карда намешавад. Мирзоҷон Мирзоев нависай: салом алайкум бародар, бе прописка маскуният кардан иҷозат ҳаста ё ки не? Ҳамира дар бораш мефаҳмондӣ. яъне ки бе қайд дар як ҷо зиндагӣ кардан дар кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 459 дар омадагия дар ҳамин бора маскуният бе шиноснома ё бидуни қайд. дар ҳамин бора омадагия ба андозаи аз 2 то 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад дар кодекси маъмурӣ моддаи 459. Аслам Шарипов нависай: акай юрист ягон шинос надори ҳақ шатиями яди кора буд кунад. Баҳриддин нависай: акай Сорбон, меган баъд аз соли нав қонуни нав мебурояд, то хизмат накунӣ ЗАГС намекунанд. Наврӯз нависай: салом ака, ҳамин ҳамҷинсгара ҷавобгарӣ мекунанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон? албатта дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 139 дар омадагия дар бораи ҳамҷинсгаро, яъне ки ҷимои зан бо зан, яъне ки зан бо зан ё ки мард бо мард, дар моддаи 139 омадагия қисми аввалаш ҷарима дорад, қисми дуюмаш озодӣ маҳрум кардан дорад. Абдуғаффор Розиқов нависай: салом акай Сорбон, ман дар Россия метавонам дар Тоҷикистон правада биспорам? Пешакӣ раҳмат. дар ҳолати гирифтани ҳуҷҷати ронандагӣ будани худат зарур аст. барое ки ҳуҷҷатат экзамен меспорӣ, экзамени компютерӣ ҳастай, бо экзамени ҳастай ки ронандагӣ мекунӣ дар автодром, будани худат шарт ва зарур аст дар инҷо. Любой Тема нависай: салом алайкум ака, барои чӣ мо дар давлати худмон патент мекунем? Барои магазин ё дигар намуди корхонаҳои хурд? Пешакӣ раҳмат. аллоҳ нигаҳбонад ака. барое ки агар ма ва ту дар магазину дар дигар корхонаҳомон агар патент накунем ва налог наспорем, бюҷети давлат зиёд намешавад. ба ҳамин хотир патент меспорему налог меспорем. Сунатулло нависай: салом пешакӣ, чанд бор савол додам, ответ надодӣ. агар 2 фарзанд дошта бошӣ ва ини билети ҳарбӣ метаҳанд, дар ҳолати 2 фарзанд доштанат ва ини билети ҳарбӣ хизматкардагӣ наметиҳанд. вақте ки мисол 1 фарзанд дорӣ, дар ҳамун вақт хизмат кардаи баъд дуюм фарзандат ба дунё меояд, не ки то айни ҳоли ҳамун вақт дар хизмати, дар ҳолате ки дуюм фарзандат ба дунё меояд ва ини билет дода ҷавобот метиҳанд аз хизмат. Футболни комментатор нависай: зинда бошӣ, дигар дар бораи аблава ягон чӣ ҷавоб натаҳӣ. Сорбон, безор кардам, мужик бошам, бравам хизмат кунам. борам кӯшиш кардастем ки дигар саволҳои дар бораи аблавара камтар ҷавоб диҳем. Нури Қуръон нависай: салом, ҳамин канали моро як реклама кун, обуна шаванд, аз суханои ҳақ бохабар шаванд. марҳамат, ина бародаро будани дар канали Нури Қуръон подписатсия кунед. Беҳрӯз Сафаров нависай: ака, ҳамин хонара харидам, соҳибаш яке аз дунё бигзара, ман ҳамин хонара харида фурӯш карда метавонам? Хонара хариду фурӯш, вақте ки ту мисол хонара мехарӣ, аз номи соҳиби он пештараш мегирӣ, дар номи худат переоформит мекунӣ ва дар ҳолате ки переоформит кардагӣ набошӣ, дар ҳамун ҳолате ки вай мефавта, яъне аз дунё мегзара, хати вафоти ҳавая мебарӣ дар нотариус, метавонӣ ба розигии ягон фарзандаш ё ки ҳамсараш бигирӣ переоформит кунӣ ва бо ба номи дигар касб бикунӣ ва буфурӯшӣ. Саидхон нависай: дар бораи камераи вертолётӣ чӣ намеган аэропорт? Пешакӣ раҳмат. мо дар ин бора гуфта будем ки вақт ами камераҳо раҳози амният проверка мекунад, чӣ ҳуҷҷате мекунад, баъд метиҳад, яъне ки ҳуҷҷатша амният мегирем. Гӯя кас дигар дар инҷа нависай ки амният чӣ кора пеш мебарад? Амният сатҳаш боло ё ки КГБ? Бародари азиз, ҳар ди як вазифаро иҷро мекунад. Амният КГБ ҳар як корхона. Фирдавс Абдусатторов нависай: салом бародар, ман зангирам, дузанагӣ иҷозат аст ё ки не?
дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳам омадагию дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ҳам омадагие ки бисёрзанагӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон маъна яъне ки озодӣ маҳрум карда мешавад ба мувофиқи қисми дуюми ҳамн модда мувофиқи қисми якумаш ҷарима карда мешавад. мақсад ки ҳолатоша мебинанд ба ҷаримара боша ҷаримаш мекунанд агар ки ҳолатш бо вазнитар боша озодӣ маҳрум карда мешавад. наби нависед салом блогеро ай ғарибо чира интизорен ҳамида ҷавоб медодем. ғарибо зиндаву саломат бошанд дар ҷое ки набошанд. Саид Бурҳон нависед Насриддинов Саид Бурҳон салом акай Сормон акама як савол дорам. Ман 2 сол пеш якум курс мехондам. Вазъияти оилавимон камтар қин шид. Ман экзаменҳои охири сола насупорида Москва омадам. Насиб карда боша худованд хоҳад Тоҷикистон мерам моҳи январда. Ман метавонам донишгоҳ ай давом дода ё ки не? Пешакӣ 1000 раҳмат. Дар ҳолате ки ту академически накарда рафтӣ ай сари нав давом дода намешавад. Бо меои ай якум курси ай сари нав мехонӣ. як аз дигар навистай Сироҷ дар бораи одамкишӣ дар кадом модда гуфтагианд чӣ ҷазо таъин карда мешавад? дар бораи одамкишӣ дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 114 омадагие ки қисми 1-2 дора яъне ки ҳолатҳо дора. ҳолатҳое дора ки мисол як корчаш мезана ва мемра бо ҳолатҳое дора ки ҷинояти махсусан вазнин мекунад 10 корчаш мезана ва 15 корчаш мезана ҳолатҳои вазнин. Ба ҳамин хотир қисм ба қисм ҷудо кардагианд. Моддаи 104 дар бораи одамкишӣ ва статъиҳошам фарқ мекунад. қисми 1-2 қисми якш пасттарай ва дуюмаш ай 8 сол болой ва қисми сеюмаш ай 12 сол то 25 солай ай озодӣ маҳрум карда мешавад. инак бародаро барномаро ба анҷом мерасонем ва ҳамун компанияро ки мо дар аввали видео реклама кардем метавонем ба ҳамун шахсият бовар кунем. худованд розӣ боша соҳ саломат гирифта ҷои дар коритон мебара мегзаронатон ай граница. Ба ҳамун рақамҳо занг бизанед ва нарх навоша бо худованд мефаҳмед. ва боз ягон саволи дига боша ё ки саволое ки ҷавоб надодем дар Viber пешкаш бикунед. рақамҳои Viber 501 33 86 33 дар канали мо юристиҷей подписатсия кунед.